Rakmi Astadasi Kirilo Magoshi, Rakmi Chorda Motir Managoshi, Rakmi Shastasi Abris Zilzaladir, Rakmi Stola Yekjon Joradoyev, Rakmi Tapam Vladimir Moskvita, Rakmi Bususi, Doan Daniel Kveko. Mohidram Utrakmi Sipan Muhriddin Ahmedov, Rakmi Naldaf Ahmedin Habibulloyev, Rakmi Shilodon Amirke Jamayev, Rakmi Sendra Mir Omayev, Rakmi Silos Jami Nizar, Rakmi Nizar, Jorgi Destiny Margot Jomikon Mishbinov, President Dasta Alisher Podmanov, Murabi John Novinov, Murabi Jahongir Aliyev, Mahmoud Abdushakur Shakurov, Media Ismail Khoyakov, Manager Azizin Yunusov, Dr. Abdulmalik Botoboyev, Murabi Shekhon Jalalov, Murabi Farooq Yosef. Mahmoud Abdushakur Shakurov, Media Ismail Khoyakov. Motorlar Bavaran Rahmeti'nin şartlarıyla Şartlarla Nasrullah Kabira, Şahinora, Yardımcı Bava Akmal Gurmi, Şahin Kursulbatay ve Kusarabi Sizlikle Şandı. Bava Şükür Abdullah Rahmeti, Ermeni Şahına, Emin Bava Abdullah Topya, Aşarışanı, Nazi, Şahin Mahmud, Kırmızı, Azmahmud Rosan. Samin Amaydon bozigare ki Amaydon davomi 10 sekund name bura bozigare berun budagi ya minut me khapa bozigare ki tu dardo pishta bozigare khati berun me bura ya minut berun me ista control da bjera
ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футболи меҳан. Гузориши мустақими мо ин лаҳзаҳо аз ҷараёни нахустин бозие ки дар нимаи дуюми мавсим ба нақша гирифта шудааст пешниҳоди шумо мешавад вобаста ба вақти оғози рақобатҳо. Агар баҳо диҳем, дидори имрӯзаи парвоз аз фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Хуҷанд ва сардори шаҳри Турсунзода ҳамон бозие аст ки метавонем бигӯем оғозбахши рақобатҳои даври 16-уми Лигаи Олӣ ба ҳисоб меравад. Шурӯъ аз имрӯз рақобатҳо аз сар гирифта мешаванд. равзанаи гузариши тобистона хотима ёфт, дастаҳо баргаштанд бо омодагии ҷиддии худ ба майдонҳои сабзанд дар сабзи футболи кишвар ва мо шоҳиди набардҳои бисёр ҷолибу диданӣ боз ҳам бо иштироки дастаҳо хоҳем шуд ва умедвор мешавем ки ҳар кадоме аз онҳо бозии арзандаи худро нишон медиҳанд. ҷои ёдоварист ки сардовари бозии имрӯза Насрулло Кабиров, довари дараҷаи ФИФА аз шаҳри Норак таъин шудааст. ба ӯ дар канорҳо Акмал Буриев аз шаҳри Турсунзода ва Хусрави Сидиқзод аз Душанбе кӯмак мекунанд. довари эҳтиётӣ Абдулло Давлатов аз ноҳияи шаҳри Нав аст. нозири доварон Сафар Маҳмад Шоимардонов аз ноҳияи Хуросон ва комиссари бозӣ Абдулло Соқиев аз шаҳри Душанбе мебошанд. бозӣ дар варзишгоҳи Спартаки шаҳри Хуҷанд барпо мешавад ва тавре болотар гуфтем имрӯз Парвоз бо Сардор бозӣ мекунанд. ду тиме ки мавсими қаблӣ дар Лигаи якум ҳунарнамоӣ мекарданд ва акнун ба Лигаи Олӣ баромаданд. албатта натиҷаҳо дар аввал аз ҷониби дастаи Сардор хуб буд, вале баъдан тавре мо дидем бо роҳнамоии Тоҳирҷон Муминов Парвоз хело беҳтар бозӣ карду тавонист аз тахонаи ҷадвали мусобиқа берун барояд. ҳоло бо 12 имтиёз ин даста дар зинаи даҳуми ҷадвали мусобиқа ҷо гирифтааст. Сардор бошад дар зинаи 11-уми мусобиқа аст. онҳо 6 имтиёз доранд ва табиист ки рақобати имрӯза бо иштироки ин ду даста бисёр ҷолибу пуршиддат сурат гирифтанашро тахмин карданамон мумкин. илова бар ин ягона ғалабае ки Сардор токунун дар Лигаи Олӣ ба даст овардааст дар мавсими кунунӣ маҳз зидди Парвоз буд ва он ҳам дар ҷараёни бозии даври дуюм рӯзи 13 март иттифоқ афтод ки Сардор 3-0 дар шаҳри Душанбе Парвозро мағлуб карда буд. бозӣ аз маркази майдон шурӯъ мешавад. дастаи Сардор ки дар сафар бозӣ дорад бо пироҳанҳои ранги сурх ба майдон баромадааст ва Парвоз бо пироҳанҳои ранги сафед воридӣ майдон шудааст. акнун биёед ман ҳайъатҳои ҳар дастаро барои шумо муаррифӣ кунам. аз дастаи Парвоз мизбони ин рақобат шурӯъ мекунем. дар хати дарвоза рақами 1 Далерҷон Баротов, футболбозоне ки дар мавқеъҳои дигар бозӣ мекунанд, аз ҷумла рақами 3 Бахтиёр Азимов, рақами 4 Диловар Шарифзода. ҳоло партофти тӯбро ба ҷаримагоҳи дастаи Сардор дидем, аммо ин талоши бозигарони Парвоз натиҷа надод. рақами 5 Исмоилҷон Охунҷонов, ӯ ҳамзамон капитани даста аст. рақами 7 Эмомалӣ Аҳмадхон. бозигарони хати ним муҳофиза рақами 73 Кирилло Волошин, рақами 14 Тоҳир Малудустов, рақами 63 Табрез Мирзовалиев, рақами 77 Бекҷон Ҷурабоев ва рақами 10 Алинур Ниёзбеков. ҳамлагари марказӣ рақами 23 Дуан Даниел Квеку мебошад. сармураббии даста Тоҳирҷон Муминов аст ки тавре мо болотар гуфтем бо дастаи Парвоз дар 2 моҳи қаблӣ натиҷаи хуберо ба қайд гирифта буд. инҷо вазъияти хатарнок ба миён меояд ва дарвозабони дастаи Сардор Аҳадҷон Раҳматов ин вазъиятро бартараф карда тавонист. тӯбрабои бисёр хуби бозигари рақами 77 Бекҷон Ҷурабоевро дидем, аммо аз фурсати худ ӯ дурусту самаранок истифода набурд. ҳайати дастаи Сардор дар бозии имрӯза аз бозигарони зерин иборат аст. дар хати дарвоза рақами 1 Аҳадҷон Раҳматов, футболбозони мавқеъи дигар рақами 2 Миркомил Лоқаев, рақами 22 капитани даста Ёқубҷон Ахмедов, рақами 44 Муҳаммадҷон Исоқов, рақами 17 Ҳоҷи Акбар Узоқов ҳастанд. бозигарони хати миёнаи майдон дар марказ Анушервон Ҷебов ва Анушервон Ҷебов рақами 19 ва рақами 55
аҳмадҷон шоеву рақами 63 абубакр сулаймонов ҳастанд. Аз канорҳо баҳруман азимов рақами 21 ва рақами 77 шоҳин аббосиён мебошанд. ҳамлагари марказӣ муҳаммад назриев аст бо рақами 66. инҷо вазъияти хатарноки навбатӣ ба миён омад бо иштироки бозигарони дастаи парвоз, аммо аз фурсати худ онҳо ин дафъа низ истифода карда натавонистанд. сармураббии дастаи сардор рустам хоҷаев аст. дар маркази майдон бозигарони дастаи сардор тӯбро гирифтанд. абубакр сулаймонов, аммо ӯ хато мекунад ҳангоми пас додан. партофти навбатӣ ба канори рост. пеши роҳи ин ҳамла аз ҷониби дифоъгари дастаи сардор гирифта шуд ва ӯ дар маҷмӯъ метавонем бигӯем бо ёрии дарвозабон аҳадҷон раҳматов ин ҳолати ба миён омадаро бартараф карданд. агар мо ба барномаи баргузории рақобатҳо дар доираи даври 16 лигаи олӣ таваҷҷӯҳ кунем, пас имрӯз ғайр аз бозии парвози сардор боз як рақобати дигар бо иштироки барқчӣ ва равшан ҳам баргузор мешавад. пагоҳ ду бозии дигар моро интизор аст. ин рақобати дастаҳои вахш эсхата ва хуҷанду клуби марказии варзиши артиш мебошад ва ду бозии дигар рӯзи 2 август сурат мегиранд. ҳосилот дар хонаи худиста равшанро қабул мекунаду бозии марказии давр бо иштироки истиқлолу регартадас дар шаҳри турсунзода сурат мегирад. дақиқаш регартадас истиқлол гӯем, чун мизбон регартадас аст, зеро дастаҳо дар марҳилаи якуми чемпионат макони баргузории бозиҳоро байни ҳам иваз карда буданд. яъне дар марҳилаи якуми чемпионат регартадас ки аслан мизбон мебоист мешуд, дар сафар бозӣ кард. акнун дар марҳилаи дуюм баръакс. муҳаммад исоқов тӯбро ба бозӣ даровард ва талошҳои шоҳин аббосиён тавре мебинед инҷо натиҷа намедиҳад. миркомил локаев ба марказ пас дод, аммо абубакр сулаймонов иштибоҳ кард. ҳуҷуми навбатии дастаи парвозро мебинем. аз канори чап инҷо кӯшиши анҷом додани ирсоли тӯбро намуд дуан даниел квеко, аммо пеши роҳи ӯро муҳаммадҷон исоқов гирифт. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи парвоз аст. умуман агар аҳамият дода бошед, аз оғози рақобат сар карда парвоз бо бартарии назаррас бозӣ карда истодааст. ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ буд, аммо ин партофт дар маҷмӯъ натиҷа надод.
аз фишори ҳариф ҳоло ба пуррагӣ баромада наметавонанд бозигарони Сардор, аммо имконият ҳаст. инҷо хуб ҳаракат кард Муҳаммаҷон Исоқов ва довар иҷозат медиҳад ки рақобат идома ёбад, дар ҳолати дуюм бошад. қоида вайронкуниро Насрулло Кабиров ба эътибор гирифт. лаҳзае ки зидди Табрез Мирзовалиев қоидаи бозӣ вайрон шуд, ҳамон ҳолатро ба эътибор гирифт сардовар, ки ин каме шояд боиси норӯзигии Рустам Хоҷаев ҳам шуд. бозигарони Парвоз боз тӯбро соҳиб мешаванд, аммо дар роҳандозии ҳамла чандон муваффақ нестанд. чанд ҳуҷуми хатарноке ки мо бо иштироки Парвоз дидем дар дақиқаҳои аввал, дӯстони гиромӣ, пеш аз ҳама баъд аз он сар заданд ки дар прессинг фаъол буданд. шогирдони Тоҳирҷон Муъминов ва баъд аз тӯбрабоии худ ҳамларо ба роҳ монда вазъияти хатарнокеро созмон доданд. ду фурсати хуб буд, аммо давре дидем ҳар ду имконият аз даст рафт. хеле хуб аз канори рост ҳаракат мекунад Шоҳин Аббосиён. тӯбро нигоҳ медорад ва инак ирсоли бисёр хуби ӯ ба ҷаримагоҳи ҳариф, аммо ин натиҷа надод. Аҳмадҷон Шоев зарба мезанад ва ин зарбаи ӯ тавре шумо ҳам дида истодаед натиҷа надод. акнун аз канори рост ирсоли тӯб аз ҷониби бозигарони дастаи Парвоз ба ҷаримагоҳи Сардор дида шуд, аммо он ҳам натиҷа надод. ва қоида вайронкунии навбатӣ акнун ба эътибор гирифта мешавад. иштибоҳ аз сӯи Бекҷон Ҷурабоев. бозигари дастаи Парвоз ба назар расид. яке аз он футболбозоне ки дар оғози рақобати имрӯза тавре гуфтем фурсати бисёр хуби худро истифода бурда натавониста буд. ҷои таъкид аст ки дӯстони гиромӣ дар ҳайати ҳар дуи дастаҳо дар ҳафзанаи гузариши тобистона ки расман 29 июл маҳкам шуд, мо баъзе тағйиротҳо ва дигаргуниҳоро дидем. аз ҷумла аз миёни бозигароне ки имрӯз дар ҳайати аввалияи дастаи Сардор ҳунарнамоӣ карда истодаанд, ба сафи даста пайваст шудани ҳамлагари дастаи мунтахаби ҷавонони кишвар Муҳаммад Назриевро метавон ёдовар шуд. ин футболбози 18-сола аз Истиқлол ба иҷора омад ба дастаи Сардор. ва як футболбози дигар Анушервон Ҷебов аз кишвари Русия ба ҳайати дастаи Сардор ҳамроҳ шуд.
خیلی خوب اینجا شاهین عباسیان حرکت میکند و ارسال توپ رو هم دیدیم اما وضعیت مذکور رو دلر جون براتف توانست برطرف نماید. باز یک بازیگر دیگر که به هیئت دسته سردار همراه شد این محمد جان طاهر است. این فوتبالبازی جوان که دستپروری مکتب فوتبالی استقلالی دوشنبه است. قبلا یک حساب جدی گرفته بود و یک مدت معین از فوتبال بیرون بود. از جمله بازیگرانی است که در چمپیونات آسیا بین دسته های نورسانی تا 16 ساله اینجا تو به داور میرسد. در سال 2023 اشتراک کرده بود همراه با بعضی از بازیگران دیگری فعلی دسته سردار از جمله نیم محافظتگر ابوبکر سلیمانов. محمد جان طاهر در هیئت ذخیروی امروز ثبت شده است. برخوردی نوبتی رو میبینیم و خطای شاهین عباسیان به نظر میرسد. توپ با بازی در آورده می شود. ما پرتافتی توپ رو دیدیم تا نزدیکی جریمه‌گاه سردار رفت اما اونجا با بازیگرانی دسته مهمان میسر شد تا وضع رو برطرف نمایند. احمد جان شویف پسی او همدستویش از کناری چپ حالا هجوم رو دوام میدهند. تا با آخر مبارزه صورت میگیرد و طوره میبینید اینجا با بازیگرانی پرواز میسر شد توپ رو گیرند در مرکزی میدان. بعداً یک ضربه راست جانبی دروازه بود اما معلوم بود که با چنین ضربه با دروازه‌بان هیچ مشکلی ایجاد کردن امکان ندارد. جای یادآوری است که پرواز هم هیئت خود را در اوزان گزارشی تابستانه قوی کرد. از جمله با هیئت این دسته بختیار عظیموف دفاعگری با تجربه که قبلا در هیئت دسته های ریگارتاد است و همچنین کلوب مرکزی ورزشی ارتش بازی کرده است همراه شد. سالیان زیاد در صفحه همین دو باشگاه اساساً هنرنمایی کرده بود بختیار عظیموف. و در این زمینه باز تغییرات دیگری که در دسته پرواز دیده می شود این با صفی دسته همراه شدنی کیریلو والوشین نیم محافظتگر و باز یک نیم محافظتگر دیگری کناری تلقین ارگاشف است. این بازیگر موسم قبلی در هیئت استرافشان هنرنمایی خوب داشت. و البته باز یک بازیگر دیگری که وابسته به نامناسبی آنها حالا از هیئت امروزه پرواز سردار برای من معلوم شد این جامی نظرف است بازیگری جوان. و از هیئت دسته حاصلات رفت و اینک با صفی پرواز همراه شد.
хуб ҳатман тағйиротҳои пурра дар ҳайъатҳо баъдан нашр мешаваду мо ҳайъати мукаммали ҳар кадоме аз дастаҳоро дақиқан маълум мекунем ки киҳо омаданду киҳо рафтанд. дар маҷмӯъ агар бигирем моло ҳайъати пурраи онҳое ки рафтанду омаданд дар аксари бошгоҳҳои мо ба пуррагӣ маълум нест. баъзе аз трансферҳое ки дар охирин соатҳои пӯшидашавии равзанаи гузариши тобистона анҷом дода шуд аз сӯи бошгоҳҳо ба пуррагӣ эълон нашудааст. ҳатман баъд аз эълони расмӣ боз ҳам маълумотҳои дақиқ дастраси мо хоҳанд буд. توپ در اختیار فوتبالبازان دسته سردار است. احمدجان شویف اینک پرتافتی با کناری چپ. بهرومن عظیموف توپ رو میگذارد به هم دستهایش و از دور ضربه به نهایت قوی، اما همزمان با این خطای حاجی اکبر اوزاقوف را ما و شما دیدیم. идомаи ҳамла, аммо каме пас хато иҷро мешавад ба Абубакр Сулаймонов. Агар Абубакр тӯбро қабул карда метавонист, дар ҳамон лаҳза шонси беҳтарин барои ӯ ҳатман ба миён меомад. Аҳмадҷон Шоев ҳамдастаҳои ӯ акнун тавассути канори чап боз ба ҳуҷум мехоҳанд гузаранд. танҳо аут ба фоидаи Сардор инҷо ишора мекунад Насрулло Кабиров. Сулаймонов паси ӯ инҷо офсайд буд ё на? Бале, офсайдро ба эътибор мегиранд доварон. баъд аз он фаъолие ки дар оғози бозӣ аз сӯи бозигарони дастаи Сардор ва Парвоз мо шумо дидем, дигар вазъиятҳои хатарнок ба миён наомаданд. дар маҷмӯъ бояд бигӯем ки аслан Парвоз дар оғози бозӣ фаъолтар буд, чун имкониятҳо дуруст истифода нашуданд. акнун мо мебинем тадриҷан вақте мо ба миёнаи нимаи якуми рақобат расидем, хело суръат ва шиддати бозӣ ҳам коҳиш ёфтааст. аз як тараф агар ба соати оғози рақобат шумо аҳамият дода бошед, пас худатон хуб дарк мекунед ки таъсири обу ҳаво ҳам аз эҳтимол дур нест, ба бозӣ эҳсос мешавад.
توپ در میدان نگاه داشته شد. انوشیروان جیبوف و حرکت های او اینچنین در همین لحظه ها قاعده بازی هم ویران میشود. زود احمد جان شویف توپ رو با بازی در آورد. محمد جان ایساقوف نزدیکتر میآید و ضربه میزند و ببینید که این حالت به چی آورده میرساند. 7 گل دوستان گرامی. تیم سردار توانست در دقیقه 24 بازی در حساب به پیش برآید. البته اینجا فауلی بازیگران این تیم رو در حالتی که قاعده بازی ویران شد و بعدا چگونه زود آنها توپ رو به بازی در آورده کوشش کردن از این فرصت استفاده برند قابل توجه است. همان لحظه که قاعده بازی ویران شد زود احمد جان شویف توپ رو به بازی در آورد. بعدا ادامه حرکت های این بازیگری که در نهایت کار ضربه او به گل آورده رسانید ما و شما دیدیم. محمد جان ایساقوف پیشتر رفت و ضربه زد و بعد از ضربه او توپ به پای دفاعگری دسته پرواز رسید. مسیر حرکتی خود را دیگر کرد و به این ترتیب توپ واردی دروازه شد. اکنون دوستان گرامی طور ما میبینیم سردار در حساب به پیش میبراید و جالب خواهد بود که ادامه این نیروسنجی چگونه صورت میگیرد. آفساید برای حملهگری دسته پرواز. دوام دانیل کویکو به قید گرفته شد. باز یک شانس برای دسته پرواز. وضعیتی خطرناک است. ضربه رو میبینیم یا نه؟ در میکند در ضربه زنی بازیگری رقمی 14 این تیم و فرصتی بهترین رو البته از دست میدهد تویر جان مالودوستوف. حالا از اوت توپ به بازی در آورده می شود. ارسال توپ به جریمه‌گاه. باز یک پرتافت دیگر و خوب مبارزه جدی رو ما میبینیم. داور نصرالله کبیروف چی خلاصه میبرارد. از طبیبان خواهش کرده ایستاده است به میدان آیند. حالا آسیب جدی گرفته است دفاعگری دسته سردار یعقوب جان احمدوف و با او باید کمک طبی رسانیده شود. خب هر دسته رو با آبنوشی دعوت میکند این لحظه ها نصرالله کبیروف و در لحظه قبلی البته سر اول اعتراضی بازیگرانی پرواز به اون حالت بود که گویا توپ به دستی بازیگری سردار رسیده باشد. بعدا برخورد به میان آمد و محض حالتی برخورد رو به اعتبار گرفته داور رفتی بازی رو منع کرد. خب معلوم شود دفاعگری دسته پرواز همان نفری که قبلا اشتباه کرده توپ رو جانب دروازه خود روان نمود. دلوار شریف زاده در داخل جریمه‌گاه حریف هنگام برخورد با یعقوب جان احمدوف قاعده بازی رو ویران کرده است.
بعد از تنفسی که معین شده بود برای آبنوشی دسته ها برگشتند و رقابت هم ادامه می‌یابد. نه این ارسالی توپ اکنون به سمت دوان دانیل کویکو نتیجه نداد. در مجموع اگر بگیریم آن حرفی که بالاتر گفتیم در مورد اون که سرعت و شدت رقابت چندان بلند نیست، همین گونه تمایل تا این لحظه نگاه داشته می شود و به این کدام عامل ها سببگار هستند کمی برای شما قبلا توضیح هم داده بودیم. شاید در نیمه دوم اندکی وضع بهتر شود. حالا هجومی دسته پرواز رو میبینیم. نه، فرصت از دست می رود بعد از یک پاسی خطایی که از سوی محافظتگر این تیم ما شما دیدیم. حاجی اکبر اوزوقوف پاسی او به کناری راست. محمد نظریف خیلی خوب توپ رو نگاه می‌دارد. پس به قفا انوشیروان جیبوف به محمد جان ایساقوف پاس داد. باز ایساقوف به جیبوف توپ رو برگرداند. ارسال توپ به داخل جریمه گاه. اینجا الکی توپ از میدان بیرون شده بود. بعداً ما از کنار ارسال توپ رو دیدیم و سپس تلاش‌های بهرومن عظیموف برای آنه که توپ رو به دروازه روان کند دیده شد. آفساید. بله، در همان لحظه اولی پرتافتی توپ به خط هجوم الکی دیده میشد که حالت نابازی وجود دارد. از ضربه جریمه‌ای توپ به داخل جریمه‌گاه ارسال کرده شد، اما در رقابت دوم اینجا فوتبالبازان دسته سردار در مجموع برتری پیدا کردند. دو دفعه توانستند ارسال‌های حریف را رفع نمایند. موج دومی حمله دسته پرواز و ببینید چه حالت به میان میآید. کمی در هم بر همی دیده شد در جریمه‌گاه دسته سردار و قریب بود از این فرصت بازیگران میزبان استفاده برند. دروازه‌بان پیشتر برآمده باز توپ رو به نیمه میدانی سردار روان کرد. اینجا باشد مبارزه دوام دارد. خیلی تلاش‌های زیاد از سوی طاهر ملودوستов ولی به نتیجه. محمد نظریف خیلی خوب حرکت کرده ایستاده است این لحظه، اما هم دسته هایش بعداً او رو درست درک نکردند.
аз канори рост ҳуҷуми дастаи Парвоз ба роҳ монда шуд. вазъияти хатарнок аст. зарбаро мебинем. на хело баланду ноаниқ зарба зад Дуан Даниэл Квеко. боз як шонси дигар барои дастаи Сардор ба миён меояд ва бубинед чӣ фурсати хубе аз даст рафт. Муҳаммад Назриев хело наздик буд то ҳисобро дигар кунад. шонси беҳтарин, дуюмин имконияти хуби голзанӣ барои дастаи Сардор, вале ин бор аз фурсати худ онҳо истифода карда натавонистанд. Муҳаммад Назриев аз чунин масофаи наздик хело ва хело зарбаи хатоеро ҷониби дарвозаи Парвоз равон кард. муҳаммад Назриев ишора ба он дорад ки каме осеб гирифтааст. лодовар пешниҳод карда истодааст ки берун аз майдон кӯмаки тиббӣ гирад. тавре медонед ба қонуни қоидаҳои футбол тағйирот ворид карда шуд ва аз 1 июни имсол онҳо мавриди истифода қарор гирифтанд. аз ҷумла бояд таъкид кунем вобаста ба ҳолатҳое ки табибон вориди майдон мешаванду кӯмаки тиббӣ мерасонанд, баъдан доварон метавонанд каме дертар иҷозаи ба майдон баргаштани футболбозро диҳанд, ба истиснои ҳолатҳои муайяне ки вобаста ба осеби футболбозон аст. аммо осебҳое ки хурд ҳастанд ва табибон барои кӯмак кардан дар ин гуна мавридҳо вориди майдон мешаванд, онҳоро ҳатман доварон ба таври дигар баҳо медиҳанд. ва дар маҷмӯъ ҳамаи он тағйироти навгониҳое ки ба қонуни қоидаҳои футболӣ ворид карда шуд, ҷои ёдоварист ки акнун дар чемпионатҳои дигар низ татбиқ мешаванд. ва муҳимтарин паёми он ин бештар карда шудани вақти софе ки барои бозӣ ҷудо мешавад. зеро асос ин мубориза бурдан бо вақтро кашол додани бозигарони ҳариф, бо талаф додани беҳудаи вақт мубориза бурдан буд. инак ба муҳаммад Назриев иҷоза дода шуд то ба майдон баргардад. аз дур зарбаро мебинем. ин ҳолат боис бар он шуд ки дарвозабон Аҳадҷон Раҳматов тӯбро аз даст сараввал раҳо кунад, вале баъдан хатои худро ҷуброн кард. дарвозабони мазкур дастпарвари мактаби футболи Регар Тадаз аст. қаблан дар ҳайати ҷавонони ин бошгоҳ ҳунарнамоӣ мекард. аз оғози ин мавсим вақти Сардор ба лигаи олӣ баромад, ӯ ба ҳайси дарвозабони дуюм ҷалб шуда буд. бештар мо Қурбонали Бобоевро медидем ба ҳайси дарвозабони асосӣ, аммо акнун маҳз Аҳадҷон Раҳматов дар бозиҳои охир дарвозабони асосӣ аст. яъне Сардор такя мекунад ба ҳамин дарвозабони ҷавон.
Қурбонали Бобоев бошад. Дар ин замина бояд бигӯем ҳамчунин фаъолияти мураббигии худро баъси мураббии дарвозабонҳо боз давом ҳам хоҳад дод. яке аз дарвозабонҳои хуби мо дар гузашта аст Қурбонали Бобоев ва акнун фаъолияти мураббигиро боз метавонад аз мавсимҳои оянда бештару беҳтар ба роҳ монад. аз вазъияти стандарти ирсоли тӯбро дидед, комилан як партофти хато аз ҷониби бозигарони дастаи Парвоз ба назар расид ва бо ҳамин тӯб аз майдон берун шуд. талошҳои бозигарони Сардор натиҷа надод, онҳо маҷбур шуданд ба қафо пас диҳанд, вале муҳим ин ки тӯбро нигоҳ медоранд. рафти бозиро манъ кард овар. ҳоло ба назди худ даъват мекунад Муҳаммадҷон Исоқовро. маҳз ҳамин бозигари дастаи Сардор қаблан қоидаи бозиро вайрон карда буд. вазъияти хатарнок аст бо иштироки бозигарони дастаи Парвоз. шонси беҳтарин ва бубинед чӣ гуна ин имконият аз даст меравад барои Квеку. Дуан Даниэл Квеку шонси беҳтаринро сарфи назар кард. Мирзовалиев хело ҳаракатҳои ҷолиби ӯ, партофти хуберо дидем. дарвозабон пештар баромад, аммо иштибоҳ кард. вазъияти хатарнок, дарвоза холӣ ва ҳисоб 1-1. ана дар ин ҷо акнун ҳунарнамоии олии Тоҳир Малодустовро бояд махсус ёдовар шавем, ки то ба охир мубориза бурдааст канор ва партофти дақиқеро ба ҷаримагоҳ анҷом доду зарбаи бо сарзадаи Дуан Даниэл Квеку дар дақиқаи 42 боис бар он шуд то ҳисоб баробар шавад. хуб, иштибоҳи асосӣ аз сӯи дарвозабони дастаи Сардор буд, зеро Аҳадҷон Раҳматов вақте дар ин гуна мавридҳо аз мавқеи худ пеш мебарад, бояд ба пуррагӣ ба худ эътимод ва боварӣ дошта бошад, то ин ки тавонад ин вазъиятро рафъ кунад. аммо чунин ҳолатро мо надидем. ӯ аз ҷаримагоҳ ҳам ҳатто берун қадам гузошт, аммо натавонист пеши роҳи ирсоли рақибро гирад. Тоҳир Малодустов хело партофти хуберо анҷом доду баъдан ҳамдастааш Дуан Даниэл Квеку ҳисобро баробар кард. зуд то ба ихтиёри футболбозони дастаи Парвоз баргашт. инак онҳо боз ба ҳуҷум мегузаранд. вазъияти хатарноки навбатӣ ба миён меояд. зарбаи бисёр олӣ ва ҳисоб 2-1.
چی گلی زیبایی رو ما و شما این لحظه ها میبینیم و از فرصت بهترین خود علینور نیازبکوف استفاده برده پرواز را در حساب به پیش میبرد. بسیار ضربه عالی بود از سوی علینور نیازبکوف. حتما دوستان گرامی شما هم فکر میکنم توجه کردید که چگونه شانسی نوبتی به میان آمده را بازیگرانی دسته میزبان استفاده بردند. اصلا ببینید بعد از گل قبلا سرداده خود بازیگرانی سردار به اشتباه راه دادند، مخصوصا در نیمه میدانی حریف یک ارسالی نه آنقدر خوب از جانب دیفوگری سردار به همدستش محمد جان ایساقوف باعث بر آن شد که ایساقوف توپ را درست قبول کردن نتواند. در حال ما یک پرتافت طولانی بازیگری دسته پرواز رو به نزدیک جریمه‌گاه دیدیم. این میرزا ولیف بود بازیگری رقمی 63 تبریز که ارسال توپ را انجام داد و سپس توپ را بسیار عالی قبول کرد، وارد جریمه‌گاه شد، با یک ضربه مواج و بسیار دقیق خود به گل تبدیل داد و یکی از زیباترین گل‌های این موسم را به هدف رساند علینور نیازبکوف. اکنون بازیگران دسته سردار کوشش کرده ایستادند زودتر گل دومی سردادشان را جبران کنند، اما این تلاششان نتیجه نداد. طاهر ملودوستوف از کنار چپ باز یک هجوم دیگری دسته پرواز را به راه میماند. کویکو دانیل انتظار می شود، پس به قفا کیریلو والوشین باز هم پس به او و حالا بازیگران دسته پرواز در جستجوی وریانت های نوبتی راه اندازی حمله خود هستند. به کنار راست این هجوم گذاشت، خیلی وضعیت خطرناکی جدی نوبتی به میان آمدنش ممکن بود. محمد جان ایساقوف قسما این حالت را برطرف کرد و باز در بازیافت توپ فوتبال بازان دسته میزبان فعالند. این بار پرتافت توپ را ندیدیم. خوب، وقتی اساسی نیمه یکم خاتمه یافته از 4 دقیقه ضم کرده شد. اینک از دور باز یک ضربه دیگر و احدجان رحمتوف این حالت رو برطرف کرد. ابوبکر سلیمانوف پس میدهد به همدستش، ولی تلاش‌های بعدی بهرام عظیموف نتیجه نداد. اینجا احمد جان شویف از دور ضربه زد. این حالت سر اول بوسهدگذاری و بعدا با یک ضربه دیلوور شریف زوده برطرف کرده شد. در حقیقت هم دو گل زود هنگام و دو گلی که سری وقت پاسخ گفته توانست به گل سرداده خود دسته پرواز. ببینید رفتی بازی رو هم چگونه دیگرگون میکند، هم
як бартарии хосеро аз нигоҳи рӯҳиву равонӣ ба дастаи мизбон мебахшад. ва дар ҳамин лаҳзаҳо мо тавре мебинем садои ниҳоии уштаки довар аз анҷоми дақиқаҳои иловашудаи қисми якум ва дар маҷмӯи худи нимаи аввал дарак медиҳад. Дастаҳо бо ҳамин ба танаффус рафтанд. ҳоло дӯстони гиромӣ ҳисоб 2-1 ба фоидаи дастаи Парвоз аст. мо ҳам каме танаффус мекунем, сипас бармегардем. бо мо бошед.
دوستان گرامی و بینندگان ارجمند، ما برمیگردیم به ورزشگاه سپارتاک شهر خوجند. در این میدان امروز بازی با اشتراک دسته های پرواز از فرودگاه بین‌المللی خوجند و سردار شهر ترسونزاده در دوره بازی های دوره 13 لیگ اولی برگزار شده ایستاده. از جای یادآوری است که طور از نتیجه برمیآید در قسم یکم، مخصوصا در دقیقه پایانی آن ما شاهدی کامبک دسته میزبان شدیم. آنها توانستند 2-1 در حساب به پیش برآیند و اکنون خواهیم دید که نیمه دوم چگونه جریان میگیرد. در آغاز قسم دوم تغییرات به میان آمد در هیئت دسته پرواز و طور ما دیدیم از میدان گرفته شد دوان دانیل کویکو و به جای او به میدان برآمد با رقم 11 تلقین ارگاشف. کویکو شاید کمی آسیب گرفته بود، محض به این خاطر او را عوض کردند، وگرنه هنرنمایی خوبی حملهگری مذکور در نیمه اول به نظر رسید. دیگر تغییرات ها و دیگرگونی ها نیستند در هیئت دسته پرواز و با همین هیئت اکنون دسته در رفتی قسمی دومی بازی هنرنمایی خواهد کرد با در نظر داشتی آنه که ما بالاتر هیئت پره دسته پرواز رو برای شما مخصوصا در رفتی قسمی یکم بارها گفته بودیم. حتما بعد از چند لحظه بعد از آغاز قسمی دوم در این باره باز حرف میزنیم. از مرکزی میدان توپ را فوتبالبازان پرواز با بازی در آوردند و حالا فرصتی آن است تا درباره هیئتی هر دسته گفته گذاریم. در خط دروازه دسته پرواز دلیر جان براتف از فوتبالبازان خط دفاع بختیار عظیمов، دیلوار شریف زاده، اسماعیل جان آخونجانov و امام علی احمد خان میباشند. بازیگران خط نیم محافظه کیریلو والошин، طاهر مالودوستов، تبریز میرزاولیев، бекҷон ҷурабоев و алинур ниёзбеков هستند. حملگر دوان دانیل کویکو بود و به جای او اکنون وارد میدان شد تلقین ارگاشف. یک تغییرات در هیئت دسته پرواز به این ترتیب به میان آمد. سرمربی دسته طاهر جان مومینов است. هیئت دسته سردار باشد از بازیگرانی زیرین عبارت است. در خط دروازه حجان رحمتов، دفاعگران میرکومیل لوکاев و یعقوب جان احمدов در مرکز. از دو کنار محمد جون ایساقов و حاجی اکبر اوزاقов بازی دارند. نیم محافظتگران شاهین عباسیان، بهرمان عظیمov، انوشیروان جیبov، احمد جان شویف و ابوبکر سلیمانov میباشند. حملگر محمد نظریف است. سرمربی دسته رستم خوجایف. رفت این بازی رو گروهی داوران با راهبری نصرالله کبیرов که داور درجه فیفا است حکمی کرده ایستادند در موردی رقابتی که دسته ها در قسمی یکم نشان دادند. باید یادآور شویم که حالا افساید واقع گرفته می شود. در دقیقه 24 رقابت حساب شده شد و آنجا اصلا افتگل هم بود، گویم خطا نخواهد بود، زیرا بعد از ضربه زده محمد جان ایساقов تو به پای دفاعگری دسته پرواز دیلوار شریف زاده برخورد و بعدا مسیر حرکتی خود را دیگر کرد و دروازه‌بان دلیر جان براتف دیگر کمک کرده نتوانست. به این ترتیب حساب شده شد در دقیقه 24 دیدار. یک مدت معین برتری داشت دسته سردار، ولی در پایان نیمه یکم ما طور شاهد شدیم آنها 2 گل به دروازه خود سر دادند. سراول در دقیقه 42 بازی با پرتافتی طاهر مالودوستов دوان دانیل کویکو گل زد و بعدا ما طور شاهد شدیم گلی بعدی بسیار زیبا و دیدنی بود، ولی که در دقیقه 44 بازی به نام نیم محافظتگری جوان
Алинур Ниёзбеков навишта шуд. Зарбаи бениҳоят зебо ва тобноки ӯ ба самти дарвозаи ҳариф боис ба голи дуюми дастаи Парвоз шуд. Аз бисёр ҷаҳат шояд голе ки дар чемпионати ҷаҳонии 2026 ҳамчун зеботарин гол эътироф шуд. метавонем бигӯем монандӣ ва шабоҳат дошт голи задаи бозигари дастаи Парвоз. дар воқеъ агар дар ҷанбасти мавсим 10 гунаи зеботарин голҳо таҳия шавад, ҷойгоҳи хосаи худро ин гол дар қатори зеботарин голҳои мавсим пайдо хоҳад кард. ҳоло ин вазъиятро дифогари дастаи Парвоз давре мебинед бартараф намуд. Диловар Шарифзода хело хуб мубориза бурд. Толқин Эргашев ва акнун Диловар танҳо тӯбро зада аз майдон берун мекунад. инҷо зарбаи росту хатарнок буд, аммо дарвозабон Далерҷон Баротов тайёр буду ҳамон вазъиятро бартараф кард. каме фаъолтар шуда ташаббусро ба даст мегиранд бозигарони Сардор дар оғози нимаи дуюм. кай вазъиятҳои хатарнок ҳам онҳо созмон доданд, аммо ҳуҷуми хатарноки дастаи Парвоз метавонад бисёр ҷолиб бошад. Толқин Эргашев ба пуррагӣ зарбаро хато мезанад. Аз ин гуна ҳолат, аз ин гуна вазъияти беҳтарине ки ҳамдастаҳояш барои ӯ муҳайё карданд, чандон дуруст истифода набурд ин футболбоз. беҳтарин шонс буд барои ӯ. ҳоло Насрулло Кабиров ишора карда истодааст ки аз он ҷое ки Муҳаммад Исоқов мехост тӯбро ба бозӣ дарорад, аслан лозим набуд, зеро аут ба фоидаи дастаи рақиб онҷо муайян шуда буд. зуд тӯбро ба бозӣ медарорад бозигари дастаи Парвоз, зеро ҳисоб карданро шурӯъ карда буд довар. Дар ин лаҳзаҳо мо тавре мебинем акнун ҳуҷуми навбатии бозигарони Парвоз бо як зарба хотима ёфт, вале бенатиҷа. Муҳаммад Назриев пешироҳи ӯ ба пуррагӣ гирифта нашуд. шонси беҳтаринро барои ҳамдастаҳояш мехост ба вуҷуд орад, аммо муваффақ намешавад Муҳаммад Назриев. дар нимаи аввал яке аз беҳтарин имкониятҳоро маҳз ҳамин бозигар аз даст дода буд. нам дар лаҳзае ки 1-0 ҳамдастаҳояш пешсаф буданд, ӯ метавонист ҳисобро 2-0 намояд, аммо аз имконият чандон дуруст истифода набурд. Муҳаммад Назриев футболбози ҷавон, таҷрибааш камтар аст дар Лигаи Олӣ. дар ҳайати ҷавонон борҳо ҷоизаи беҳтарин нишонзани мусобиқаро ба даст овардааст, аммо маълум аст ки он бозӣ ва натиҷаҳое ки дар мусобиқоти ҳайати ҷавонони дастаҳои Лигаи Олӣ аст, аз он бозиву шиддатнокие ки дар рақобатҳои
лигаи оли асосан мо мебинем куллан фарқ мекунад. хуб дар 5 сонияи муайян шуда тӯбро ба бузида оварда натавонист Эмомалӣ Аҳмадхон, яъне каме вақт бештар сарф кард. аз ин рӯ аут ба фоидаи дастаи рақиб таъин шуд. аммо шояд аввалин бор дар футболи кишварамон таъсири ин қоидаи нави футболиро дида истодаем ки аут ба фоидаи дастаи рақиб таъин шуд дар дақиқаи 54-уми бозӣ байни дастаҳои Парвоз ва Сардор. ҳоло фурсати хубе метавонад боз ба миён ояд ва чӣ голи зебоеро Сардор ҳам ба ҳадаф мерасонад. имрӯз ҳардуи ин дастаҳо барои мо зеботарин голҳоро манзур мекунанд. Абубакр Сулаймонов ба задани ин гол муваффақ шуд. чӣ гуна олӣ буд зарбаи ӯ. ҳатман баъд аз чанд лаҳзаи дигар боз рости барои шумо не вале барои худи ман имкон пайдо мешавад то дар ин лаҳзаҳо сабти такрории ҳамин голро дида бароям. ҷои ёдоварист ки фурсати беҳтарин буд андаке қадами пештар гузоштани дарвозабони ҳариф Далерҷон Баротовро бисёр олӣ мушоҳида карду бо як зарбаи заргаронаи худ Абубакр Сулаймонов тавонист ҳисобро дубарду кунад. бениҳоят акнун метавонем бигӯем голҳои зебоеро ин ду даста дар бозии имрӯза барои мо пешниҳод карда истоданд. ҷоядоварист ки паси головар дар голи дуюми дастаи Сардор ба номи Муҳаммадҷон Исоқов навишта шуд. хело фаъол аст ҳамин дифоъгар. осеб гирифтааст бозигари дастаи Парвоз, аммо ишора мешавад ки аз ҷои худ боло шуда рақобатро давом медиҳад. Тоҳир Малудустов дӯстони гиромӣ, тавре аз рӯи натиҷаҳои охирини бошгоҳи Сардор бармеояд. ин бошгоҳ дар 5 бозии охир танҳо як имтиёз ба даст овардааст, он ҳам мусовие ки бо Истарафшан буд дар бозии сафарии рӯзи 17 июн дар доираи лигаи олӣ. аз 5 бозии охирини барпо кардааш дар чемпионат 4 тоашро ин бошгоҳ бохтааст. Парвоз бошад натиҷаҳои худро тавре мо гуфтем дар моҳҳои апрел ва май хело беҳтар кард. дар моҳи июн низ ҳунарнамоии шогирдони Тоҳирҷон Муъминов чандон бад набуд ва дар маҷмӯъ то кунун Парвоз 3 ғалаба, 3 мусовӣ ва 6 бохт дорад. аммо Парвоз мисли Сардор ва Истарафшан аз ҷумлаи дастаҳое аст ки таносуби голҳояш манфӣ мебошад. аз майдон гирифта мешавад Тоҳир Малудустов. каме хаста шуд ин бозигар. ба ҷои ӯ бо рақами 42 Амирбек Ҷумаев вориди майдон шуд. ин партофти тӯб ба ҷаримагоҳ ҳоло натиҷа надод.
аз зарбаи кунҷӣ ирсоли тӯб ин бор ҳеҷ натиҷае намедиҳад. Аз дур як зарбаи бисёр ҳам қавӣ ба назар расид, вале дарвозабон Далерҷон Баротов бартараф кард. Муҳаммадҷон Исоқов дифоъгари дастаи Сардор қаблан зарба зада буд. ҳоло дастаи Парвоз боз ба ҳуҷум мегузарад. бубинед ки онҳо низ муддати тӯлонӣ дар ҳисоб бартарии худро нигоҳ дошта натавонистанд ва ба дастаи рақиб муяссар шуд то дар дақиқаи 54 бозӣ ҳисобро баробар кунад. қоида вайронкунӣ аз сӯи Эмомалӣ Аҳмадхон ба назар мерасад. рафти бозиро довар манъ кард. ҳамчунин агар хато накунам корти зард ба Эмомалӣ Аҳмадхон нишон ҳам дод. акнун ҳангоми мубориза бурдан чун тӯбро соҳиб шуда натавонист. қоидаи бозиро вайрон кард Аҳмадҷон Шоев. бозигаре ки аслан мо ба ҳайси дифоъгари канори бештар ӯро мешинохтем дар ҳайати дастаи мунтахаби наврасони кишвар, ҳам дар чемпионати Осиё, ҳам дар ҷоми ҷаҳонӣ дар ҳамин мавқеъ бозӣ мекард. аз бозе ки ба Сардор гузашт бештари вақт дар хати миёнаи майдон ҳунарнамоӣ карда истодааст ин футболбоз. ҳуҷуми навбатии дастаи Парвоз. инҷо ирсоли тӯб ба канори рост. Эмомалӣ Аҳмадхон тӯбро қабул мекунад. ирсоли ӯро мебинем ва дарвозабон Аҳадҷон Раҳматов тавонист ҳамон ҳолатро бартараф кунад. Узоқов ба марказ пас медиҳад. акнун Анушервон Ҷебов партофтиу ба канори рост. идомаи ҳамларо мебинем. хело фаъолона ба ҳуҷумҳо ҳамроҳ мешавад Муҳаммадҷон Исоқов ва доимо маъз фаъолӣ анамин дифоъгари канорӣ боис бар он мешавад то вазъиятҳои хатарнокро дастаи Сардор созмон диҳад. қоида вайронкунӣ дида шуд аз ҷониби бозигари дастаи меҳмон. 4 голро дар маҷмӯи ин ду даста барои мо пешниҳод карданд. ин зиёдтар аз голҳое аст ки дар бозии марҳилаи якуми чемпионат буд ва ҷои таъкид аст ки он ҷо аслан голҳо танҳо ҷониби як дарвоза зада шуданд ва он ҳам дарвозаи дастаи Парвоз буд ки Сардор ҳарифро торумор карду ғалабаи таърихии худро ба қайд гирифт. ин нахустин пирӯзии онҳо дар лигаи олӣ буд. мо болотар гуфтем ки Сардор бисёр хуб шурӯъ кард лигаи олиро, мусови бо Истиқлол, баъдан ғалабаи калон зидди Парвоз. аммо баъд аз он мушкилиҳо барои дастаи шаҳри Турсунзода оғоз шуд. дастаи дуюми шаҳри Турсунзода гӯем дақиқтар хоҳад буд. Сардор як бошгоҳи навкор аст дар маҷмӯъ ва ин соли аввали ҳунарнамояш дар лигаи олӣ мебошад.
ҳоло ирсоли тӯб аз канори рост натиҷа надод. хуб баъд аз пирӯзӣ зидди тими Парвоз мо тавре дидем ин даста ягон ғалабаи дигар надошт. дар лигаи олӣ мо дар назар дорем. дар ин байн бо Хуҷанд мусовӣ кардан. Аслан ин ҳамон бозие буд ки дар охир ҳисоб мусовӣ шуд ва он ҳам дар майдони шаҳри Турсунзода. эмомалӣ Аҳмадхон чандон хубу дақиқ бозӣ накард, вале ба ҳар ҳол баъдан вазъиятро рафт намуд. Аҳмадҷон Шоев пас ба марказ. ин вазъият ҳоло идома намеёбад, чунки офсайд будааст барои Шоҳин Аббосиён. хуб сипас силсилаи бохтҳои дастаи Сардор дар лигаи олӣ шурӯъ шуд. 6 бохти пайдар ҳам доштанд то лаҳзае ки бо Истарафшан мусовӣ карданд. аммо ҳамзамон бо ин бояд фаромӯш накунем ки Сардор имсол дар мусобиқаи ҷоми Тоҷикистон намои хуб дорад. муҳаммад Назриев аз Диловар Шарифзода гузашта натавонист. ва Сардор аслан шонси бисёр хуб дорад то дар ҷоми кишвар ба марҳилаи нимниҳоӣ расад. гап дар сари ин аст ки онҳоро ҳафтаи оянда бозии ҷавобӣ бо Истарафшан интизор аст. дар сафар бозӣ мекунанд. қаблан рӯзи 3 июл дар хонаи худ 2-1 Сардор Истарафшанро шикаст дода буд. ва имкон дорад ин даста ба марҳилаи нимниҳоӣ барояд. он ҷо бо ғолиби ҷуфти Эсхата Паншер бозӣ хоҳад кард. дар маҷмӯъ шонси таърихӣ аст то Сардор ҳатто кӯшиш кунад барои баромадан ба финали ҷоми Тоҷикистон. вобаста ба сеткаи мусобиқа метавонем бигӯем роҳаш чандон мушкил набуд. инҷо дарвозабон Далерҷон Баротов пешдастӣ карду вазъиятро бартараф намуд. хуб қоидавайронкунӣ набудааст. дар лаҳзаи қаблӣ эътирози мухлисон ба назар мерасад, аммо довар мегӯяд чизе набуд. дар воқеъ Парвоз ҳам дар ҷоми кишвар то чаҳорякниҳоӣ омада расид, вале дар бозии якум онҳо аз Равшан 3-0 шикаст хӯрданд. ҳоло ирсоли тӯб ба ҷарима гол. вазъияти хатарнок аст ва ҳисоб дӯстони гиромӣ 2-3 мешавад. ин лаҳзаҳо мо тавре мебинем ба задани гол муҳаммад Назриев муваффақ шуд. ҳамлагари марказӣ аз фурсати бисёр хуби худ ба таври олӣ истифода бурд. аслан бояд таъкид кунем ки чаро бозигарони Парвоз аз мубориза даст кашидан, ин ҳам фаҳмо нест. гап дар сари ин аст ки қоидавайронкунӣ набуд. андаке шояд Толқин Эргашевро боз доштанд, аммо ӯ аз мубориза даст кашид. бо дар назар дошти он тамоиле ки дар охирин чемпионати ҷаҳон буд, ҳоло бояд бозигарон хело хуб бифаҳманд ки баъзе қоидавайронкуниҳои кӯчак, баъзе ҳолатҳое ки бархурдҳо ба миён меоянд, дигар дуварон ба онҳо таваҷҷӯҳ намекунанд. ин лаҳзаҳо тағйирот ба миён меояд. пеш аз ҳама дар дастаи Сардор аз майдон гирифта мешавад Абубакр Сулаймонов. ба ҷои ӯ вориди майдон шуда истодааст бо рақами 7 Расул Файзов. ҳамчунин тағйироти дигарам буд. аз ҳайати захиравӣ Асилбек Норбоев рақами 15 ба майдон баромад. ва Асилбек Норбоев ҷои таъкид аст ки ба ҷои бозигари рақами 21 Баҳруман Азимов вориди майдон шуд.
қоидавайронкунӣ Дилшод Шарифзодаро ба эътибор мегирад Насрулло Кабиров дар ҳолати қаблӣ. умуман то ин лаҳза дар ҳайати дастаи Сардор ду тағйирот шудааст. аз назди дарвоза бояд тӯб ба бозӣ дароварда шавад. ва дар ҳамин нуқта аллакай бубинед чӣ гуна фишороварӣ аст, чӣ гуна кӯшиш мекунанд тӯбро ба ихтиёри худ баргардонанд бозигарони Сардор. инам дар ҳолест ки онҳо аслан дар ҳисоб пешсафанд, вале хело хуб мефаҳманд барои нигоҳ доштани бартарӣ бояд ҳатман доимо ба прессинг гузаранд ва дар нимаи майдони ҳариф кӯшишҳо барои тӯбрабоӣ бояд дида шавад. хуб, ман такрор ба такрор саҳнаи голи сеюми бозигарони дастаи Сардорро дидам. онҷо ягон қоидавайронкунӣ аслан дӯстони гиромӣ нест. вазъияти хатарноки навбатӣ ва ҳисоб 4-2. ин лаҳзаҳо мо тавре мебинем Муҳаммад Назриев аз фурсати навбатии худ бисёр олӣ истифода мебарад, дубл мекунад. узви дастаи мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон ва ҳамзамон бо ин бозигаре ки таи солҳои охир дар бошгоҳи футболи Истиқлол тамрин мекард, омодагӣ медид. дастпарвари ин мактаби бузурги футболии кишвар аст. акнун ба ҳайати дастаи Сардор омадааст ба ҳайси футболбози иҷоравӣ ва бубинед дар як муддати кӯтоҳ чӣ гуна ҳунарнамоии хуб нишон дода истодааст. дар бозии имрӯза дубл кард Муҳаммад Назриев. ҳатто худаш ҳам акнун чандон бовар надорад, аммо бояд таъкид кунем бисёр олӣ тӯбро қабул кард, нигоҳ дошт, баъдан боз гузашт аз як бозигари ҳарифу сипас ба нуқтаи ниҳоӣ бурда расонид ҳуҷумро ва ин ҳуҷум боис бар он шуд то ҳисоб 4-2 шавад. аз дур аз хатти дифоъ ҳатто метавонем бигӯем партофти тӯб ба нимаи майдони дастаи Парвоз сурат гирифт. Муҳаммад Назриев дар канор тӯбро қабул карда баъдан вориди ҷаримагоҳ шуд, аз як нафар гузашт, сипас зарбаи худро тавре иҷро кард ки дарвозабон онро бартараф карда натавонист. акнун ҳуҷуми ҷавобии дастаи Парвозро мебинем. ин бошгоҳ мехоҳад голи ҷавобӣ занад, аммо комёб нест. танҳо дар қисми дуюм Сардор 3 гол ба дарвозаи ҳариф ворид кард ва ҳоло боз ҳам кулли ҳайати ҳарду дастаро барои обнӯшӣ даъват мекунад Насрулло Кабиров. як бозии бисёр серголу диданиро Парвозу Сардор барои мову шумо пешниҳод карда истодаанд ки дар маҷмӯъ то ҳамин лаҳза 6 гол дидем. аслан 3 тои он дар нимаи аввал буд ва 3 голи дигар дар қисми дуюм. аммо 3 голи қисми дуюмро дастаи Сардор ба ҳадаф расонд. Парвоз натавонист на ҳисобро нигоҳ дорад ва на баъдан барои гӯем ҳатто натиҷаи мусовиро таъмин кардан комёб нашуд. хуб, ҳоло вақт ҳаст наздики 18 дақиқаи дигар аз вақти асосӣ боқӣ мемонад барои дастаи Парвоз ва шояд дақиқаҳои дигари илова мешуда ки ҳатман барои ҷуброни голҳои сардодаи худ тими Парвоз фикр мекунам мубориза мебарад. рафти бозии имрӯза воқеан ҳам тавре сурат мегирад ки
ба таври ногаҳонӣ барои мисол Парвоз барои худ тавонист 2 гол зада дар ҳисоб дар поёни қисми аввал пешсаф шавад. Аммо баъдан боз ҳамин гуна дар як муддати кӯтоҳ 2 гол аз Муҳаммад Назриев сар медиҳаду ҳисоб ба ин тартиб аз 2-2 ба 4-2 табдил ёфт. Шумо худ тасаввур кунед ки чӣ гуна ҳолат ба миён омад. Дар дақиқаи 67 ҳисоб 2-3 шуд ба фоидаи Сардор ва баъдан мо дар дақиқаи 70 бозӣ, яъне богузашти 3 дақиқа мебинем ки ҳисоб 4-2 мешавад. Дар 3 дақиқа дар маҷмӯъ Сардор 2 гол зад. ҳамон гунае ки дар поёни нимаи аввал дар 3 дақиқа Парвоз ҳам 2 гол ворид дарвозаи ҳариф карда буд. инҷо тағйиротҳо тайёр ҳастанд. дар ҳайати Парвоз 2 нафар бозигар иваз мешаванд. аз ҷумла Тулқин Эргашев ки чандон хуб ба бозӣ ҳамроҳ нашуд. ӯро иваз мекунад мураббӣ. ва то ҷое метавонем бигӯем чунин тағйирот баъзан вақт маънои онро дорад ки мураббӣ иштибоҳи худро дарк мекунаду аз бозигаре ки чандон хуб ба бозӣ ҳамроҳ шуда натавонист даст мекашад ва ӯро иваз мекунад. Тулқин Эргашев қаблан дар Истарафшан махсусан мавсими қаблӣ ҳунарнамоии хуб дошт. вале имсол аслан чандон бозиҳои хуби ин легионерро мо надидем. аз аут партофти тӯб ба ҷаримагоҳи дастаи Сардор натиҷа надод ва бубинед чӣ гуна ҳолате ба миён меояд дар ҷаримагоҳ ва мо мебинем ки ҳуҷуми дастаи Парвоз бо як зарба ҷамъбаст шуд, он ҳам натиҷа надод. хуб дар маҷмӯъ ғайр аз Тулқин Эргашев ҳамчунин аз майдон Алинур Ниёзбеков ҳам гирифта шуд. ба ҷои ӯ бо рақами 13 Умед Одинаев баромад ва бо рақами 22 Ҷоми Назаров ба ҷои Тулқин Эргашев вориди майдон шуд. хуб пеналти мегузорад довар. пеналти мегузорад баъд аз бархӯрде ки ба миён омад ва мо тавре мебинем дар лаҳзаи қаблӣ маълум мешавад Эмомалӣ Аҳмадхон иштибоҳ кардааст. Насрулло Кабиров ишора бар он дорад ки онҷо воқеан қоидаи бозӣ вайрон шуд. каме баҳсу мунозираҳо ба миён меоянд. вале қарори довар аллакай баромад. ӯ ба нуқтаи иҷрои зарбаи пеналтӣ ишора кард. ҳоло корти зард ҳам аз ҷайби худ баровардааст. ҳоло каме дигар интизор мешавем.
бори дигар агар мо ба оғози ҳуҷуме ки боиси таъини пеналти шуд таваҷҷӯҳ кунем, дӯстони гиромӣ, бояд эътироф намоем, як партофти тӯлонӣ ба самти ҷаримагоҳи ҳариф дида шуд. Муборизаро ҳар ду дифоъгари дастаи Парвоз бой доданд ва Эмомалӣ Аҳмадхон аз китфи бозигари ҳариф дошта ӯро афтонд. Корти дуюми зард аст воқеан ба ӯ аз майдон хориҷ карда мешавад ва Сардор имкон дорад боз ҳам дар ҳисоб бартарии вуҷуд доштаро бештару беҳтар кунад ба нафъи худ. аз майдон хориҷ карда мешавад Эмомалӣ Аҳмадхон. Корти дуюми зард ба ӯ нишон дода шуд ва мебинем ки пеналтиро чӣ гуна истифода мебарад бозигари дастаи Сардор. барои иҷрои зарба ин лаҳзаҳо омода аст футболбози рақами 15 Асилбек Норбоев. ва биёед бубинем ки ҳоло бо чӣ ҷанбаст мешавад ин пеналти. Норбоев зарбаи ӯ дарвозабон ин ҳолатро бартараф кард. албатта таҷрибаи хуб дорад Далерҷон Баротов. аз аввал ба ин ё он самт наҷаҳид, балки то ба охир интизор шуд. зарбаи чандон қавӣ назад Норбоев ва вазъиятро бартараф карду метавонем бигӯем аз голи эҳтимолӣ ҳамдастаҳои худро наҷот дод ӯ. акнун дар ин ҳолате ки мо шумо дидем, қоидавайронкунӣ аз сӯи бозигари дастаи Сардор дида шуд. ва ишора ба он дорад ки маро иваз кунед ин лаҳзаҳо. Кирилло Волошин аз он афсӯс мехӯрад ки осеби ҷиддӣ гирифт. берун аз майдон ба ӯ ёрии тиббӣ мерасонанд. ҳоло ба ҳамдастаи худ кӯмак мекунад капитан Исмоилҷон Охунҷонов ва довар иҷозат дод то бозӣ идома ёбад. баъд аз он ки ду гол пай дар ҳам сар дод дастаи Парвоз аслан фурсати хубе созмон дода натавонист. илова бар ин бояд фаромӯш накунем ки онҳо акнун як нафар кам боқӣ монданд. дар тӯли дақиқаҳои баъдӣ аслан наҷот додани ин бозӣ ва камбек кардан амри маҳол менамояд. ба ҳар ҳол бисёр мушкил хоҳад буд барои дастаи Парвоз. мавсими гузашта дастаҳои мазкур дар Лигаи Якум бо ҳам нерӯ месанҷиданд. он ҷо Парвоз якум шуду Сардор дуюм. Парвоз соҳиби роҳхати мустақим шуд. баъд аз 10 сол дигар бора бар Лигаи Олӣ баргашт. Сардор бошад бори нахуст ба Лигаи Олӣ баромад ва онҳо дар бозиҳои гузаришӣ Ҳулбуки Восеро шикаст дода буданд. вале ҳоло мавқее ки ин ду даста дар ҷадвали Лигаи Олӣ доранд баёнгари он аст ки ҳар ду аз дахонаи ҷадвали мусобиқа чандон дур нахоҳанд буд. қоидаи бозӣ ин бор ҳам вайрон мешавад аз сӯи бозигари дастаи Сардор ва корти зард ба Расул Файзов.
агар ғалабаи худро нигоҳ дошта тавонад Сардор дар бозии имрӯза, пас ин барои бошгоҳи мазкур дуюмин ғалаба дар мавсими кунунӣ Лигаи Олӣ хоҳад буд ва аввалин ғалаба баъд аз ҳамон пирӯзие ки зидди Парвоз рӯзи 13 март доштанд. ва бубинед чӣ ҳолате ба миён меояд. Аз дур зарбае ки иҷро кард футболбози дастаи Парвоз рост омада ба тири дарвоза бармехӯраду баъдан аз майдон берун мешавад. Аҳадҷон Раҳматов кӯшиш кард вазъиятро ба пуррагӣ зери контроли худ нигоҳ дорад. ва дар ҳамин ҷо таъкид мекунем ки ғалабаҳои дигар аз ҷониби Сардор дар мусобиқаи ҷоми кишвар то расиданаш ба марҳилаи 4-1 буд. дар даври 8-1 аслан ин тим бо яке аз бошгоҳое ки аз Лигаи Якум ба марҳилаи асосии ҷоми Тоҷикистон роҳ ёфт бозӣ карда комёб шуд зидди дастаи Рахши ноҳияи Восе. собиқ дастаи Файзканд дар бозии якум 5-0 ва баъдан дар бозии ҷавобӣ 4-3 Сардор бар ин тими худ бар ин рақиби худ ғолиб баромад. ва бубинед бозии охир бо иштироки Сардор чӣ гуна сергол ҳастанд. Истиқлол дар доираи бозиҳои даври 12 ки оғозбахши марҳилаи дуюми мусобиқа буд бар зидди Сардор комёб шуд 1-0. аммо дар ҳамон бозӣ ҳам Сардор кӯшиш кард то имтиёз ба даст орад ва акнун боз муборизаҳои Сардор дар ҷоми Тоҷикистон идома меёбанд. қоидаи бозӣ вайрон мешавад ва нофаҳмӣ байни бозигарон. инҷо бубинед ба чӣ ҳолат ин оварда мерасонад. корти зард ба ҳоҷи Акбар Узоқов ба хотири оне ки маҳз амалкарди ӯ боиси ба вуҷуд омадани ин танишҳо ва нофаҳмиҳо шуд. ва ҳамчунин бозигари дастаи Парвоз ки дар ин ҳама беназмиҳо сабабгор буд ҷазо мегирад. ин Дилшод Шарифзода аст рақами 4 ва ҳамчунин рақами 42 Амирбек Ҷумаев ҳам аз ҷониби довар муҷозот мешавад. хуб дақиқаҳои поёнии дидор аст. хело хаста ҳам шуданд бозигарони ҳарду даста. аз сӯи дигар натиҷае ки ҳаст дар назди мухлисони худ бохти Парвоз боис бар он шудааст то бозигарон худро аз нигоҳи рӯҳию равонӣ дигар чандон хуб идора карда натавонанд. ва ин ба анамин гуна нофаҳмиҳо ба анамин гуна ҳолатҳои баҳсҳои ҷиддӣ ва ҳатто низову хархашаҳо оварда мерасонад дар маҷмӯъ. Табрез Мирзовалиев тӯбро аз даст дод. хуб дӯстони гиромӣ, дар ҳафтаи дар пеш истода Сардор боз ба вилояти Суғд сафар хоҳад кард. зидди Истарафшан бозиашро дар доираи
рақобатҳои ҷавобии даври чаҳорякниҳои ҷоми Тоҷикистон доир мекунад. ҳисоби бозӣ 1-1 ба фоидаи Сардор аст. вале Равшан дар хонаи худ дар назди анбӯҳи бузурги мухлисон кӯшиш хоҳад кард то камбек намояд. аз сӯи дигар Парвоз дар бозии ҷавобӣ муқобили дастаи Равшан ба майдон мебарояд ва кӯшиш мекунад он тафовути бузурги голҳо ки қаблан ба миён омада буд онҳоро аз байн барад. 3-0 дар бозии якум шогирдони Тоҳирҷон Муъминов дар даври чаҳорякниҳоӣ дар бозии аввал шикаст хӯрда буданд. ин вазъият аз сӯи Дилшод Шарифзода акнун бартараф карда мешавад ва дар маҷмӯъ аз 4 бозии ҷавобии даври чаҳорякниҳои ҷоми Тоҷикистон 3-8 дар вилояти Суғд сурат мегирад. Истаравшан Сардор, Парвоз Равшан ва Хуҷанд Вахш бо ҳам бозӣ хоҳанд кард. ҳоло аз канори чап ҳуҷуми хатарноки бозигарони дастаи Парвозро мебинем ва зарба ҳам иҷро мешавад, аммо садгузории яке аз дифоъгарони Сардор ба он оварда расонид то тӯб аз майдон берун барояд. тағйиротҳо дар ҳайати дастаи Сардор акнун ба миён меоянд. аз майдон рақами 66 Муҳаммад Назриев ки дубл кард гирифта мешавад. ба ҷои ӯ бо рақами 9 Иброҳим Зокиров мебарояд ва ҳамчунин рақами 23 Муҳаммадҷони Тоҳир ин лаҳзаҳо вориди арсаи рақобат шуда истодааст. муҳаммадҷони Тоҳир акнун ба ҷои бозигари рақами 19 Анушервон Ҷебов ҳам бозиро давом медиҳад. бозигарони Сардор кӯшиш мекунанд танҳо акнун ҳамин бартарӣ дар дасташон бударо то ба охир ҳифз кунанд. вақтам он қадар зиёд боқӣ намондааст. дар ин байн бозигарони дастаи Парвоз ҳоло аслан он қадар майли зиёд ба ҳуҷум ҳам надоранд. пас он дӯстони гиромӣ дар давоми рӯзҳои 14, 15 ва 16 август баргузории бозиҳои даври 14 дар назар аст. Сардор дар хонаи худ бо ҳосилот бозӣ мекунаду дастаи Парвоз бошад дар сафар муқобили Регар Тадаз бояд нерӯ санҷад. хуб бозиҳои баъдии ин дастаҳо рабт дорад ба ҳунарнамояшон дар рақобатҳои ҷавобии даври чаҳорякниҳои ҷоми Тоҷикистон. агар роҳашон ба нимниҳоӣ ҳамвор шавад, пас боз рӯзҳои 22-23 август баргузории бозиҳои аввали даври нимниҳоӣ дар ҷоми Тоҷикистон дар назар аст. ва то охири моҳи август боз як даври дигари чемпионат, даври 15 сурат мегирад. рӯзҳои 28, 29 ва 30 август. شش دقیقه وقت جمع شد. دوره میبینید وقتی اساسی نیمه دوم خاتمه یافت. اگر ما به اعتبار گیریم که 4 دقیقه به قسم یکم و 6 دقیقه به قسم دوم جمع شد، در مجموع میتوانیم بگوییم نزدیک 100 دقیقه بازی امروزی پرواز سردار ادامه می‌یابد.
вазъияти стандартӣ. ҳоло мебинем ки аз ин ҳолат чӣ гуна истифода мебаранд. бозигарони дастаи меҳмон имконият ҳаст барои ирсоли тӯб ва бубинед пас аз як дарҳамбарҳамӣ дар ниҳояти кор чӣ гуна ба бозигарони мизбон муяссар шуд то ҳамон ҳолатро бартараф кунанд. каме нофаҳмӣ дар ин лаҳзаҳо ба миён меояд ва корти зард нишон медиҳад довар Насрулло Кабиров ба Ҷомихон Муҳиддинов. корти зард нишон дода шуд. директори дастаи парвоз, собиқ футболбозии миллии кишвар, яке аз ҳамлагарони беҳтарин дар оғози асри 21 ба ҳисоб мерафт Ҷомихон Муҳиддинов. андаке мушкилиҳои техникӣ инҷо ба миён омада истоданд дар ҳафти пахши мустақими бозӣ. дӯстони гиромӣ, барои ин аз шумо маъзарат мепурсем. умедвор мешавем ки чунин ҳолат халал намерасонад то мо ба пуррагӣ рафти ин бозиро манзури шумо кунем. хуб, инҷо дигар маълум аст он қадар муборизаи ҷиддӣ аз сӯи футболбозони дастаи парвоз дида намешавад. онҳо танҳо мехоҳанд зудтар ин ҳама фоҷиае ки то ҷое метавонем бигӯем дар бозии имрӯза бар сари онҳо омад ҷамъбаст шаваду рақобат хотима ёбад. аз ҷониби дигар сардор ҳам бо дар назар дошти оне ки кӯшиш мекунад то ин ғалабаро бо анамин тафовути 2 гол нигоҳ дораду бо сари баланд ва 3 имтиёз ба хона баргардад.